дар ноҳияи Ҷаббор Расулов ба истиқболи ҷашни Наврӯзи оламафрӯз сокинони 6 ҷамоати шаҳраку деҳот бо оростани хони идонаи ҳафтсину ҳафтчин, пешкаш кардани дастранҷи ҳунармандони чирадаст ва ташкили бозиҳои варзишӣ ин оини бостониро бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил намуда, макони баргузории чорабинӣ варзишгоҳи ҷавониро ба базмгоҳи ҳақиқӣ табдил доданд. ҷашни Наврӯз, ки ҷавҳари таърихиву фарҳангии онро саодату пирӯзии аҳли башар ташкил медиҳад ва инсонҳоро ба ҳамдигарфаҳмиву ҳамзистии осоишта, накӯкориву созандагӣ, дӯст доштану эҳтиёт кардани табиат ва неъматҳои он ҳидоят менамояд, барои сокинони ноҳияи Ҷаббор Расулов ҳамчун рамзи сари сол, яъне айёми баробаршавии шабу рӯз эҳёи табиат, оғози мавсими киштукор, ибтидои корҳои саҳроӣ ва фаъолияти кишоварзон ба ҳисоб рафта, онҳо расму оинҳои ин падидаи асили фарҳангиро ҳифзу гиромӣ медоранд. расму оин ва суннатҳои наврӯзӣ дар вуҷуди хеш падидаҳои барҷастаи инсонгароӣ ва маънавиёти баландро ҷой доданд, ки шинохти ҳақиқати онҳо ба худогоҳии маънавӣ ва худшиносии миллӣ, инчунин ташаккули фарҳанги ахлоқии ҷомеа мусоидат мекунад. роҳбарияти ноҳияи Ҷаббор Расулов намояндагони ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Соғд зимни паёми табрикии худ иброз доштанд, ки густаришу ситоиши хираду дониш ва муҳаббату самимият дар байни одамон, сулҳу субот миёни қавму миллатҳо ва шодиву нишоти ҳамаи афроди ҷомеа моҳият ва фалсафаи зиндагисози Наврӯз аст, ки таи ҳазорсолаҳо ба мардуми мо ва халқҳои дигар хизмат кардааст. Наврӯз воқеан дар оини мардуми тоҷик сароғози зиндагии нав ва амалӣ шудани ормонҳои наҷиб ба шумор меравад. дар идомаи ин чорабинии бошукӯҳ ба як қатор кормандони касбу кори гуногун, ки дар пешрафту ободии ноҳияи Ҷаббор Расулов саҳми назаррас доранд, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. намоиши театркунонидашудаи аҳли ҳунару санъати ноҳияи Ҷаббор Расулов, ки аслан зебогиҳои фасли баҳор ва расму оинҳои писандидаи ҷашни ҷаҳонии Наврӯзро инъикос мекард, басо ҷолибу диданӣ буд. рақсу бозӣ, иҷрои сурудҳои халқӣ, намоиши омода кардани таомҳои миллии хоси Наврӯз ва ғайра аз бахшҳои асосии ин барномаи мукаммали фарҳангӣ буд, ки ба ҳозирин хеле писанд омад. таҷлили бошукӯҳи Наврӯз ва ба таври шоиста муаррифӣ намудани расму оинҳои миллӣ аз тарафи сокинони ноҳия шаҳодат аз он аст, ки дар замони соҳибистиқлолӣ мардуми тоҷик на танҳо ҷашну оинҳои бостониро эҳё намуд, балки онҳоро ҳамчун падидаҳои дорои аҳамият ва арзишҳои умумибашарӣ ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ба таври шоиста муаррифӣ кард. аз рафти баргузории чорабинӣ аён гардид, ки таҳиягарон бо назардошти тамоми анъанаҳои ин ҷашн ва риояи дигар хусусиятҳои хос барномаро дар сатҳи баланду диданӣ намоиш доданд.